ассалому алайкум тамошобинони азиз, бо муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз барномаи иттилоотии пайғом аз телевизиони симои шаҳри Панҷакен тақдиматон мегардад. раиси шаҳри Панҷакен Холиқзода Абдухолиқ бо фаъолияти сехҳои қаннодии шаҳри Панҷакен шинос гардида, ҷиҳати бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта ва зиёд намудани истеҳсолот ба масъулин дастуру супоришҳои мушаххас дод. гузориши нахустини барнома дар ҳамин бора. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон ва вазифагузориҳои муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, раиси шаҳри Панҷакен Холиқзода Абдухолиқ аз чанд коргоҳи хурди истеҳсоли маҳсулоти қаннодии шаҳр дидан намуд. дар сехҳои хурди қаннодии Шаҳло, Шараф ва Самарқанд ки мавриди бозид қарор гирифтанд, ба истеҳсоли маҳсулоти гуногуни қаннодӣ аз ҷумла торт, навъҳои гуногуни кулчақанд, ширинӣ ва маҳсулоти нонӣ машғул ҳастанд ва он аз тариқи мағозаҳои хӯрокворӣ ба фурӯш гузошта мешавад. ҳангоми шиносоӣ ба соҳибкорон, моликони ин сехҳо ҷиҳати риояи қатъии қоидаҳои беҳдоштӣ, зиёд намудани анвои маҳсулоти қаннодии хушсифати рақобатпазир ва се намудани истеҳсолот, ташкили ҷойҳои нави корӣ ва ба ин васила коҳиш додани маҳсулоти воридотӣ, роҳандозии истеҳсоли навъҳои нави маҳсулот дастур дода таъкид шуд ки мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен дар ин ҷода мусоидат менамояд. гузориши Сабрина Акрам ва Ваник Муҳаммад Мирҷонов. як сокини шаҳри Панҷакен бо сабаби саркашӣ кардан аз хизмати ҳарбӣ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуда аз озодӣ маҳрум гардид. ҳифзи ватан, ҳимояи манфиати давлат, таҳкими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиавии он вазифаи муқаддаси шаҳрванд аст. тартиби хизмати ҳарбиро қонун муайян мекунад. гуфта шудааст дар моддаи 42 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳар ҷавони синни хизмат барои саркашӣ аз адои хизмати ҳарбӣ мувофиқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. санаи 2 феврали соли равон дар Маҷлиси ошкорои судӣ дар толори Маҷлисгоҳи суди шаҳри Панҷакен парвандаи ҷиноятиро бо айбдории сокини деҳаи кӯҳдомани ҷамоати саразми шаҳри Панҷакен Шоҳиҷаҳон Назаров, раиси кунандаи суд судии шаҳри Панҷакен Мирзозода Манучеҳр, котиб Убайдуллозода Шодон, ҳамзамон бо иштироки айбдоркунандаи давлатӣ Сиддиқзода Муҳаммадҷон, тарҷумон Усмон ва ҳимоятгар Мирзофотир ва Дилбарой баррасӣ гардид. зикр карда шуд ки судшаванда санаи 28 июни соли 2022 бо даъвати комиссияи давлатии комиссарияти ҳарбии шаҳри Панҷакен ҳамчун даъватшаванда ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир шуда аз муоинаи тиббӣ гузашта қобил ба хизмат дониста шуда даъватнома барои ҳозир шудан ба нуқтаи ҷамъшавии шаҳрро шахсан худаш қабул намуда аз он саркашӣ намудааст ки асосҳои қонунӣ барои аз хизмат озод намудан дар ӯ мавҷуд нест. Шоҳиҷаҳон Назаров оиладор буда соҳиби фарзанд нест ва дар қайди духтури рӯҳшинос ва нарколог намеистад. Назаров Шоҳиҷаҳон Бахтиёрович бо моддаи 343 қисми 1 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шуда нисбати ӯ тибқи ҳамин модда ҷазо дар муддати маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 1 сол бо адо намудани ҷазо дар колонияҳои ислоҳии дорои низоми умумӣ таъин карда шуд. нисбати Назаров Шоҳиҷаҳон Бахтиёрович бо моддаи 343 қисми 1 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 1 сол бо адо намудани ҷазо дар колонияи ислоҳии дорои низоми умумӣ таъин карда шавад. муҳлати адои ҷазои Назаров Шоҳиҷаҳон Бахтиёрович аз рӯзи 6 январи соли 2023 сол ба ҳисоб гирифта шавад. чораи пешгирии Назаров Шоҳиҷаҳон Бахтиёрович ба ҳабс гирифтан мисли пештара бетағйир монанда шавад. далели шаҳии парвандаи шахсии даъватшаванда Назаров Шоҳиҷаҳон Бахтиёрович дар қабати парванда нигоҳ дошта шавад. нисбати ҳукм дар муддати 10 шабона ба воситаи ҳамин суд ба коллегияи судӣ ба парвандаи ҷиноятии суди вилояти Суғд шикоят ва эътироз баён намудан мумкин аст ба истиснои асосҳои яктарафиёну пурра будани тафтиши судӣ ва мувофиқат накардани хулосаи суд ки дар ҳукм баён шудан ба ҳолатҳои воқеии парванда. раискунанда имзо. пас аз ин мурофиаи судӣ умедбарон мебандем ки ҷавонони бо нангу номуси мо хуб дарк мекунанд ки хизмат ба ватан барои онҳо қарзи муқаддаси фарзандӣ ва рисолати мардонагист.
насли ҷавон дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат хизмат намуда муҳимтарин мактаби обутоби ҳаётро паси сар мекунанд. маҳз дар ҳамин ҷо ҷавонписарон дарси шуҷоату мардонагӣ омӯхта муҳофизат кардани хоки поки ватанро ёд мегиранд. хизмати ҳарбӣ нишонаи равшани эҳсоси ватандӯстӣ, дарки зарурат ва аҳамияти ҳимояи манфиатҳои давлат ва халқи тоҷикистон мебошад. мо бояд ҳама суханҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дарк намуда ба бовари он кас сазовор гардем. нагузорем ки осудагиву оромии кишвари моро касе халалдор намояд. хизмат дар сафи артиш на танҳо қарзи фарзандӣ, балки ифтихор ва шарафи бузург аст. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Хаём Ҷураев. ҳисоботи солонаи бахши фарҳанги мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки муовини раиси шаҳр Парвина Нақибӣ доир гардид. дар толори маҷлисгоҳи кохи Лоиқ Шералии шаҳри Панҷакент ҷаласаи шӯрои ҷамъбасти солонаи бахши фарҳанги мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент доир гардид ки дар он 64 нафар иштирок доштанд. намоянда аз мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, муовини раиси шаҳр Парвина Нақибӣ, мудири бахши фарҳанги мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр Хусрав Амонқулов ва дигарон иштирок ва суханронӣ намуданд. дар аввал рӯзномаи ҷаласа аз рӯи 3 масъала пешниҳод ва бо овоздиҳӣ қабул гардид. аз рӯи масъалаи якуми рӯзномаи маҷлис мавриди омӯзиш ва дар амал татбиқ намудани паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаҳои фарҳангии шаҳру деҳоти Панҷакент сармутахассиси бахш Калонов Уктам баромад намуда доири нуқтаҳои муҳими паёми имсолаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва тасдиқи нақшачорабиниҳо оиди ин масъала фикру мулоҳизаҳои худро баён намуд. ӯ таъкид намуд ки давлат ва ҳукумати Тоҷикистон ҳанӯз аз оғози соҳибистиқлолӣ пешрафти бомароми соҳаҳои муҳими ҳаёти ҷомеа, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, илму маориф, тандурустӣ ва фарҳангро яке аз самтҳои асоситарин ва афзалиятноки сиёсати худ қарор дода барои расидан ба ин ҳадафҳо ҳамаи тадбирҳои заруриро амалӣ карда истодааст. аз рӯи масъалаи мазкур Шодмонбоева Шабнам, нозири ҳифзи ёдгориҳои таърихию фарҳангӣ ба сухан баромад ва мулоҳизаҳои хешро баён намуд. аз рӯи масъалаи дуюм мудири бахши фарҳанг Хусрав Амонқулов маъруза намуда оиди ҳисоботи бахши фарҳанг дар соли 2022 ва вазифаҳо дар соли 2023 суханронӣ намуд. ӯ зимни суханронии худ оид ба паҳлӯҳои гуногуни фаъолияти бахши фарҳанг, дастовардҳо ва чорабиниҳои дар давоми соли сипарӣ гардида доир шуда, нақши муассисаҳои фарҳангӣ дар амалисозии марому мақсадҳои ҳукумати кишвар ва дастуру роҳнамоиҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ибрози андеша намуд. аз рӯи масъалаи сеюми рӯзнома, ҳисоботи директори китобхонаи системаи марказонидашуда дар соли 2022 ва муайян намудани вазифаҳо дар соли 2023, директори китобхонаи системаи марказонидашуда Бобомулоева Зарина баромад карда дар бораи фаъолияти китобхона дар соли 2022 ва вазифаҳо дар соли 2023 дар назди ҳозирин ҳисобот дод. инчунин оид ба дастовардҳои китобхона дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст, илм фуруғи маърифат, донандаи беҳтарини китоби тоҷикон ва озмунҳои соҳавӣ махсус истода гузашта, дар бораи ташкил ва баргузории чорабиниҳои фарҳангӣ сиёсӣ бахшида ба ҷашнҳои бузурги кишвар ва иҷрои нақшаи корӣ дар соли 2023 чораҳои зарурӣ андешида баҳри иҷрои он кӯшиш ба харҷ медиҳад. Парвина Нақибӣ ба сухан баромада дар бораи самараи заҳмати кормандони бахши фарҳанги шаҳр ақидаҳои хешро баён намуда дар соли 2023 баҳри онҳо муваффақиятҳо таманно намуд. дар охири ҷаласа бошад оиди масъалаҳои гуногуни соҳаи фарҳанг мудири бахш Амонқулов Хусрав суханронӣ намуда роҳбарону ҳунармандон ва санъаткороне ки дар давоми соли сипарӣ гардида фаъолияти хуб ва назаррас доштанд, бо тӯҳфаҳои хотиравӣ ва ифтихорномаҳо сарфароз гардонида шуд. гузориши Мартаба Раҳмон ва Хаём Ҷураев ва Ник Муҳаммад Мирҷонов.
тамошобинони азиз, барномаро идома медиҳем. Дар толори маҷлисгоҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 шаҳри Панҷакент ҷаласаи ҳисоботи солонаи шӯъбаҳои кумиҷроии Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент баргузор шуд. санаи 3 феврали соли равон дар толори маҷлисгоҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 бо иштироки беш аз 200 нафар ҷаласаи ҷамъбасти солонаи ҳисоботии мудирони бахшҳои Кумитаи иҷроии Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент баргузор гардид. Маҷлис бо суханони ифтитоҳии раиси Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, узви Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Мурод Шукурзода оғоз гардида, дар он кормандони Кумитаи иҷроияи шаҳрӣ, собиқадорон, фаъолон ва ҷавонони узви ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон созандагони ватан, намояндагони васоити ахбори омма иштирок доштанд. Пас аз суханронии Мурод Шукурзода, ҳисоботи солонаи мудири шӯъбаи тарғибот ва иттилооти Кумитаи иҷроии шаҳрӣ Мутрибов Алишер шунида шуд. дар соли 2022 ки дар таърихи навини Тоҷикистони соҳибистиқлол аз ҷумла Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон марҳилаи муҳим ба ҳисоб меравад ва дар ин росто омодагӣ ба 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон, солҳои рушди саноат, эълон шудаи солҳои 2022-2026, амалӣ кунонидани ҳадафҳои чорум стратегии саноаткунонӣ бо суnnати кишвар, барои мондани корҳои тарғиботӣ ҷиҳати таҳкими сулҳу субот дар ҷомеа, мубориза бо падидаҳои номатлуб, ифротгароӣ, таваҷҷӯҳи бештар ба рушди соҳаи маорифи тандурустӣ, кор бо ҷавонону занон, роҳандозӣ, тарғиб ва иҷрои амалии дастури супоришҳо дар асоси паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси муаззами Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ корҳои густурдаи тарғиботӣ ба роҳ монда шуд ва дар асоси нақшаи чорабиниҳо тасдиқ гардида оиди ба самъи аҳолӣ расонидани муҳтавои паёми пешвои миллат ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди шаҳру деҳот вохӯриҳо ва корҳои тарғиботӣ ва ташвиқотӣ роҳандозӣ гардиданд. Алишер Мутрибов дар фарҷоми суханронии хеш таъкид намуд ки мо ба ҷавонон ва фаъолони касбу кори гуногун такя намуда талош менамоем то дар соли 2023 вазифаи бар ӯҳда доштаи худро ба хубӣ иҷро намоем ва миёни аҳолӣ корҳои ташвиқотиро бештар ба роҳ монем. Ҳамзамон ҳисоботи солонаи мудири бахши кор бо занони Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Тоҷиева Мавлуда шунида шуд. با مقصد اجرای دستور سپارشی رئیس معظم حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان محترم امامعلی رحمان سنه 28 ژانویه سال 2022 در تالار مجلسی معارف شهر با اشتراک 114 نفر زنان فعال سابقه‌داران مجلس سالانه شعبه برگزار گردیده نقشه کاری و رویخط گروه تحقیقاتی تصدیق کرده شد. اینچنین دوام ماه انور در اساس نقشه کاری شعبه در بینای کمیته اجرایی با اشتراک زنان فعال محله‌ها، سابقه‌داران، تشکیلات ابتدایی جماعت دیاتی امامدره، خلیفه حسن، سوجینه، لایق شیرعلی، بیمارخانه سرس، کتابخانه مرکزی، خانه پیرانزولان، بیمارخانه سغدیان، 20 سالگی استقلالیت، آید به ترغیب و تشویق غایه‌های اساسی حزب و پیام اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان همچنین در تالار خرد کاخ فرهنگ با اشتراک رئیس کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در شهر پنجکент عضو مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم مراد شکورزاده و 97 نفر فعال زنان دوید به موضوع زن و سیاست سمینار مشورت و در بینای کمیته اجرایی میز مدور تلویزیونی با اشتراک 53 نفر زنان فعال محله‌ها و تشکیلات ابتدایی تحت عنوان نقش زنان در جامعه تشکیل و گذرانده شد. پس از آن مدیر شعبه کار با جوانان راهبری تشکیلات جمعیتی جوانان سازندگان وطن قابلجان جلالов برای سال 2022 حسابات داد. از ابتدای سال 2022 در بین جوانان در تشکیلات ابتدایی کالج آموزگاری، کالج طبی، تاجیک استاندارد، مؤسسات تحصیلات میانه عمومی، جامعه‌های دیهات سوجینه، خرمی، سرز، کوستاروش، ترغیب پیام اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон вобаста ба масъалаҳои муҳими рӯз аз ҷумла дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро мулоқоту вохӯрро ба роҳ монд. дар ин фурсат бахшида ба 29 солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии тоҷикистон таҳти унвони артиши миллӣ сипари боэътимоди ватан дар бинои кумитаи иҷроия, ташкилоти ибтидоии ҳизби маърифат ва дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумишаҳр бо иштироки 467 нафар ҷавонон, мизҳои мудаввар ва чорабиниҳои фарҳангии сиёсӣ баргузор гарда дар ҳамкорӣ бо шӯъбаи маорифи шаҳр, комиссарияти ҳарбӣ рӯзи дарҳои кушод бо иштироки хонандагони синфҳои болоӣ дар қисмҳои ҳарбии 02, 03 ва 05 170 гузаронида шуд. аз иштирокдорони ҷаласа собиқадори ҳизб ноиби ректори донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панҷакент Сироҷзода Фотима ба сухан баромада аз кори кормандони кумитаи иҷроии шаҳрӣ қаноатмандии худро баён дошт ки кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент ҳамеша миёни мардум аст ва баҳри пешрафти ҷомеа саҳми он беназир аст. Инчунин аз ҷавонон даъват ба амал овард ки ғамхориҳои сарвари давлатро нодида нагиранд ва бо омӯхтани илму дониш номбардори ватани хеш бигарданд. Мурод Шукурзода сухан намуда аз нақши собиқадорони кумита ёдрас гардид ва ба мудири он Холова Ҳамида ва директори муассисаи болузикр изҳори сипос намуд. аз рӯи нақшаи дигари рӯзномаи маҷлис пешниҳоди ҳозирин қабул карда шуд ва нақшаву барномаҳоро барои соли 2023 ба тариқи овоздиҳӣ қабул намуда ба мудирони шӯъбаҳо супоришҳо дода шуд. дар фарҷом як қатор ҷавонон бо шаҳодатномаи ҳизбӣ ва барои ҳамкорӣ бо кумитаи иҷроии шаҳрӣ чанд тан бо сипосномаи кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент сарфароз гардиданд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Хаём Ҷураев. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии пайғом ба анҷом мерасад. дар рӯзҳои истироҳатӣ барои ҳар яки шумо истироҳати хушубу фароғатро таманно дорем. хайр.